салом барои он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо доранд. Бо шумо ман Мубориз Аҳадов. ба ҳама маълум аст ки имрӯзҳо қариб аксарият соҳиби гӯшмонакҳо яъне наушник ҳастем. инро дар вақти истироҳат, машғули кадом кор будан, дар кӯчаҳо ва ҳатто баъзеҳо дар вақти хоб ҳам аз он истифода мекунанд. ин албатта хуб аст ки ба одамони атрофи худ халал намерасонед, вале нохуб ҳам ҳаст. намедонед? пас ин видео маҳз барои шумо. рафтем. оиди гузаштани сарҳад дар Москав таксиҳо кам нестанд, вале мо онеро интихоб кардаем ки бо муҳоҷирон муомилаи хуб дошта, мошинҳои замонавӣ ва нархашон бошад нисбатан арзон, рақамҳо барои тамос. мутахассисони соҳаи тиб дар 20 соли ахир дақиқ муайян намуданд ки истифодаи дурудароз ва бо садои баланд гӯш кардани мусиқӣ тариқи гӯшмонакҳо яъне наушник ба майнаи сар ва ба шунавоии инсон таъсири манфӣ дорад. одамоне ки ба зиёд истифодабарии наушник одат кардаанд, оҳиста оҳиста бо мурури замон дарди сар, садоҳои ҳархела дар гӯш, сарчархзанӣ ва бад шудани шунавояшонро эҳсос мекунанд. албатта ман намегӯям наушник истифода накунед. танҳо якчанд маслиҳатҳо медиҳам ки хуб гӯш карда барои ҳимоя ва саломатии худ аз рӯи он амал намоед. якум, ҳеҷ гоҳ дар ҷойҳое ки садоҳои баланд ҳаст, аз ҷумлаи метро, бозор, кӯчаҳои пур аз мошин, наушник яъне гӯшмонакро истифода накунед. чунки дар ин ҷойҳо садои наушникро то охир баланд кардан лозим меояд. ин садо бошад ҳатман таъсираш ба организми шумо мерасад. дуюм, ҳангоми дар хона будан кӯшиш кунед ягон ҷойи оромро пайдо карда аз динамики худи телефон истифода намоед. ҳаракат кунед ки камтар аз наушник истифода баред. сеюм, бисёриҳоро мушоҳида намудаам вақте бо наушник мусиқӣ гӯш мекунанд, овозашро одамони атрофиён ҳатто мешунаванд ки чунин тарзи гӯш кардан шунавоии инсонро зуд паст мекунад. аз ин рӯ садои наушникро пурра баланд карда гӯш кардан тамоман манъ аст. чорум, дар вақти харидории наушник аз чунин намуд яъне сарпӯшакдор интихоб кунед. мутахассисон ин намудашро каме безарартар ҳисобида дар як шабонарӯз истифодаи онро камтар аз 4 соат тавсия медиҳанд. истифодаи ин намудашро бошад камтар аз 30 дақиқа тавсия додаанд ки ин зарараш андаке зиёдтар аст. панҷум, агар пеш аз хоб бо наушник гӯш кардани мусиқиро меписандед, муқобил нестем, вале тавсия медиҳем ҳаракат кунед то дар гӯшҳо бо наушник хоб накунед ки ин ба майнаи сар албатта бетаъсир намемонад. дӯстони азизи ман, вақтҳои охир худ огаҳ ҳастед ки ҳаёти мо ба тараққиёти технология сахт алоқаманд гаштааст, вале фаромӯш накунед ки ҳифзи саломатӣ ҳамеша дар ҷои аввал меистад. саломатии худ ва наздиконатонро ҳифз намоед. худо ҳофиз.